ман ҳоло дар ҷамоати ворухи шаҳри Исфара қарор дорам. даргирии субҳи имрӯз 10 километр дуртар аз ин ҷо дар минтақаи Кех рух дод. хадамоти марзбонии Қирғизистон навишт ҳодиса тақрибан соати 7 субҳи сешанбе дар минтақаи Булакбашӣ дар рӯбарӯи постгоҳи Кехи Тоҷикистон рух додааст. ба иттилои хадамоти марзбонии Қирғизистон пас аз тирандозӣ фармондеҳони постгоҳҳои марзбонӣ ба ҷои ҳодиса ҳозир шуданд, вале ба гуфтаи манбаъ тақрибан соати 8 бо истифода аз гранатомёт ва миномёт тирандозӣ идома кардааст. қушунҳои марзбонии Тоҷикистон то ҳол дар ин робита шарҳ надодааст. Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, рӯзи 14 июн ба Радиои Озодӣ гуфт, додстонҳои низомии ду кишвар ҳодисаи рухдодаро таҳқиқ доранд. 5 دقیقه همجور نافهمی شده پرستریل که شدگی همون ساعتی 15 تا کم 6 ساعت این جایی خالی از واروخ قریب 20 کیلومتر بالا پرکتاتوری حربی ولایت با پرکتاتوری حربی قرغیز حاضر گروه کاری کار کرده حاضر معین میکنن که سبب و عامل های همین تیرفرانی چیست. ҷониби Қирғизистон мегӯяд дар муноқишаи имрӯз ягон низомии ин кишвар кушта нашудааст. мақомоти тоҷик дар бораи талафоти низомиён расман чизе намегӯянд, аммо ҷустуҷӯи хабарнигорони Радиои Озодӣ нишон дод, ки дар пайи ҳодисаи имрӯз як марзбони 26-солаи тоҷик кушта шудааст. Муродбек Маҳмадқулов зодаи ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон буд ва то анҷоми хизматаш 4 моҳи дигар боқӣ мондааст. хабаргузории Азия+ навишт 3 марзбони дигари тоҷик захмӣ шуданд. феълан вазъият дар ворух ором аст. субҳи имрӯз бархе расонаҳои русия аз қавли мақомоти вилояти Бодканди Қирғизистон навиштанд, ки Тоҷикистон сокинони Ворухро мекӯчонад, вале мушоҳидаи мо нишон медиҳад, ки сокинони Ворухро накӯчондаанд. роҳ ба самти деҳаи Ворух, ки аз миёни деҳаи Оқсои Қирғизистон мегузарад, кушода аст. давоми 10 рӯзи ахир бори дуввум аст, ки дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон байни сарҳадбонони ду кишвар тирандозӣ сурат мегирад. рӯзи 3 июн дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон байни сарҳадбонони тоҷику қирғиз тирандозӣ сар зад ва ба гуфтаи мақомоти Бишкек ду сарҳадбони он кишвар захмӣ шуданд. тақрибан нисфе аз марзи 970 километрии Тоҷикистону Қирғизистон таъину аломатгузорӣ нашудааст ва аз ин сабаб байни сокинони ду тарафи марз барои обу замину чарогоҳ муноқиша сар мезанад. фарзон муҳаммадӣ, мулло Раҷаб Юсуфӣ, Радиои Озодӣ аз ҷамоати Ворух.